Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп дастур дод, ки шумораи эмгузарониҳои ҳатмӣ барои кӯдакон дар кишвар коҳиш дода шавад. Тибқи нақшаи нави эмкунии кӯдакон, ки бо супориши ӯ таҳия ва тасдиқ шудааст, акнун дар има танҳо ёздаҳ навъи ваксина ҳамчун тавсияшавандаи асосӣ боқӣ мемонад. ба гурӯҳи бемориҳое, ки эмгузаронӣ бар зидди онҳо барои ҳамаи кӯдакон тавсия дода мешавад, сурхча, тепку, сурхак, полиомиелит, суфаи кабутак, кӯзоз, дифтерия, сирояти гемофилии навъи Б, сирояти пневмококӣ, папилломавируси инсон ва гулафшон дохил шудаанд. ҳамзамон тавсияи ҳатмии эмкунӣ бар зидди зуком, ротавирус, гепатити А ва як қатор сироятҳои менингококӣ бекор гардида. ин ваксинаҳо минбаъд танҳо бо тавсияи духтурон гузаронида мешаванд. марказҳои назорат ва пешгирии бемориҳои има CDC изҳор доштанд, ки ин тағйирот ҷадвали эмкуниро ба таҷрибаи кишварҳои пешрафта мутобиқ месозад. ҳарчанд бархе аз мутахассисони соҳаи иммунология бо ин қарор мухолифат изҳор намудаанд.